ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд алом мошинои нав роҳӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давонхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсул, ягон компания чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранмада роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навастай Sanyong Musso ҳастай, ки хобхундай Avanta ҳастай, Toyota Prius ҳастай ва мошинаи Infiniti, Toyota Camry 2 ҳастай, дӯстони азиз, Toyota Corolla 1 ҳастай, Lexus RX ҳастай ва дута сечкаи арзон ҳастай. Опшн бо дигар мошинае, ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари насида, ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. курси имрӯза бошад 129 сомону 50 дирам ҳастаем. мо бошад навора сар мекунем. марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд, ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биям ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания Акаи Бекзодро. И ака зиёда 10 солаи таҷрибаи корӣ доранд, ки шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро, дачаҳо ва аз территорияи Московский аялбурҷ омада мегиранд ва ба самти Қазоқистон бурда меоранд. таҷрибаи 10 сола зиёдаи корӣ доранд, гарантикатӣ. хоб мошиношон мошинои комфортни, чанд навъ мошинои люкс доранд, ки худтон вибрат мекунен. ҳар рӯз рест доранд, бадр имина ҳар рӯз рест доранд ва 10 сола таҷрибаи корӣ доранд. агар ки одамои боварӣ намештанд, мо ба шумо тавсия намедодем. компания Акаи Бекзод беҳтарин шахс ва шуморо соқу саломат бурда меоранд ва инчунин агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ боша, худашон ҳал мекунанд ва ҳуҷҷатҳои шуморо ҳамаша ба калом мегиранд, худашон мекунанд ва соқу саломат бурда меоранд. дута рақам ҳастанд, ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дазда ҳам имо, ҳам WhatsApp дорад. компания Акаи Бекзод маҳрамат шахсоне ки дар Ака бошад, пересечения граница, ина ба шумо тавсия медиҳем, маҳрамат занг занед. мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастай, ки срочнаи Sanyong Musso 3 ҳастай, ки соли пароишаш 2002 сол ҳастай, ки сӯзишфурӯш дизеля, объем мотораш 2.9 литри, 5 тагаи турбоай, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. свети сафед, диска, балон пачка, хоб раднои краска, 4 та балон мега нав ҳастай, мошин мега ягон расход надорад. Sanyong Musso 3 2002 сол дизел, объем мотор 2.9 5 тагаи турбоай, ҳолати мошин мега беҳтаринае. нархи мошина мега 60000 мегем, бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. якумаш рақамҳои TCL дастии Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Вавилон Тоҷикистон WhatsApp дорад. ҳар ду рақамҳошон кор мекунанд, рақамҳои 90 WhatsApp доранд. раднои краска, мошин мега тозак дуруни шарда гаштагиае. дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. дӯстони азиз, маърамат дигар маълумотша гирем. мошин мега гарантикати ягон расходро фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. чӣ саволе ки дорем, маърамат ай соҳибаш гирем. бо нашоти сумош арзон ва муомилаи хуб дорад, метавонед занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай бадрон, ки Infiniti ҳастай, ки намхали ном Infiniti. соли пароишаш 2008 сол ҳастай, ки сӯзишфурӯш бензини холия, объем мотораш 3.5 литрае, коробкаш механикае, ҳолати мошин мега беҳтаринае. мошин мега 4 та балон мега 80%, 4 дискаҳои радной, аккумулятораш мега пачка, ҳуҷҷатош почтагай, хадавои кадагӣ, салон тоза, консоли электропак, кожаи салон, монитор, ҳама чӣ дорад. мошин ҳамаи навъи комфорта дорад. мошин баъдрон дар дуруни Душанбе, яъне ки шаҳр гаштага, территорияи 9 километр дар айни ҳол мошин ва вариантҳои алишам дорад, ҳам сумакӣ ҳастай. кадоми сумка мега нархаш мега 70000 сомонӣ ҳастай, бо муомила мешавад. кадоме ки вариантҳои алишӣ дорад, метавонад ки ягон мошина тия болоишам сум тия мешавад. дӯстон азиз, яъне ки алишӣ мошин болои сум битен, ҳамин хела мешавад. вариантҳои хуна опшин пешниҳод кунем. мошин дар шаҳри Душанбе дар 9 километр. якумаш рақамҳои Вавилон ахираш 07, дуюмаш рақамҳои Мегафон ахираш 04. ҳар ду рақамҳошон кор мекунад. мошин бардорон ҳамаи намуд комфорта дорад. 70 бо муомилаи худ 2008 сол беҳтарин ҳолат дорад. хоб маърамат дигар маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои поёнбуда гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Avanta ҳастай баъдрон, ки соли бароишаш 2012 сол ҳастай, ки солои нав. Hyundai Avanta 2012 сол, сӯзишфурӯши бензини холӣ, объем мотораш 1.6 литри простой, коробка автомат, сайстани мошин баъдрон беҳтарина мега соҳибаш. мошин мега дар ширкати Сабоҳ такси кор мекунад. метавонед ки ба ин чиз дар такси, дар программаи 33 ҳам кор кунед, яъне ки ду намуд вариант дорад.
мошини хай коробка автомат, кондиционер, электропакет, мултирул, общий ҳамаи намуд комфорт дорад. мошин просто мега сабаби фурӯхта мега сум дар кӯшта мега ба хотири мошина мефурӯшем срочна. нархи мошин мега 87 000 сомонӣ аст бо муомила карда метием ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. мошин дар ширкати Сабот такси мега кор мекунад, метавонед ки дар программаи 33 ҳам кор кунед. Дӯстон азиз, ҳамин хел сеҳиш гуфтагиай. ҳама ҷош мега 100% мошин мега бе ягон расход. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархаш 87 бо савдо дорад. Ина кӯшни салон беҳтарин ҳолат дай. خب این همین رقم های مگافونی صاحب شدن که 24 ساعت کار میکنه، میتونید که از همین رقم ها بیشتر معلومات پرش گیرین. لایکاتون رو فراموش نکنین. گذارم دوستان عزیز و نواری ما رو تا آخرش تماشا کنین. میگذاریم بعد چهارم ماشین فروشی تویوتا پریوس است با درون که سروشنا گیبرید. سال برای 2012 هم سال 34 گیبرید تا 60 کیلومتر میگاد نمیخورد. ابیو موتور 8 لیتر коробка автомат سیستم ماشین میگه بهترین تویوتا پریوس коробка автомат ҳолаташ беҳтарин. 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. кондиционер светои сафед, баллон ҳолати кӯрӣ. опшини мошин мега беҳтарин ҳолат омада мега бин срочна мега арзон карда метием. хоб 100 км да мегад 5 литр мега расход бензин. хоб 60 то 60 км яъне расход намегирад ки намехӯрад. мошин бардон айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулоба фурӯхта мешавад срочна бо нархи 115 000 сомонӣ. бо мега агар харидори аниқ боша омада мега бин махуф шид арзон мешавад. якумаш рақамҳои Тоҷикистон 91 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои инаша Тоҷикистон, ахираш 62 WhatsApp дорад. мошин мега беҳтарин ҳолат 10 моҳи дигар ҳуҷҷат гибрид коробка автомат беҳтарин ҳолат мега соҳибуш чоткай 5 литр мега дар 100 км расход дорад. хоб шахсон дар ками харид Toyota Prius ки лозим боша мошинчое ки беҳтаринанд барои экономӣ барои тоҷикои хумон. я дӯстон азиз марҳамат занг занем бо савдо ва муомилаи хуб доштай. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Lexus RX аст ба درون که سراشنا 330 امریکانکا سالی برای 2005 سال سویچورش بنزینی خالی ابیو موتور 3 لیتر коробка автомат سیستم ماشین میگه بهترین ماشین میگه همه جاش میگه 100% حالت خوبی تکنیکی داره. حجت‌های سالنش میگه بوچیدگی بالون حالتی کوری دیسکا سالن اینم خیلی خیلی اوپشن همه نمود کامفورت ها. بو خیلی چی را از خود داره نگفتم با طریق تلفن خودتون میگیرین. нархи мошин мега 89 000 сомонӣ аст бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон мегафон 89 000 сомонӣ 2005 сол Lexus RX. хоб кадоми шумода ки маъқул ки бошад марҳамат занг занед дигар маълумотои пурраша аз худашон гирем. дӯстони азиз шумо агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон аппарат чизе ки барои фурӯхтан бошад метавонед сурат маълумотшо дар мо рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунед. гузориш мекунед ва навори моро то охираш тамошо кунед ва подилчасп кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 аст ба درون که срочна соли барои 2009 сол сӯдишвериш бензини холӣ ابیو موتورش 2.4 لیتر коробкаш автомат мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега мотор хуб, коробка соз, ходовой дорад, ҳуҷҷат 100%, кондиционер ях, светои сафед, инам хел сайсани. мошин номеро транзит. нархи мошина мега 90 000 мегем бо хай қатчон муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. тоқа суми хӯля мега алиш намешавад. خب ماشین میگه حالتی خوبی بهتری داره. اگر نشد علیش میگه نمیکنیم. اگر چند خیلی ارزون میکنه که خودمون با طریق تلفن معلومات میگیریم. این رقم مگافون شما دوستان در پایین ویدیو ماشین در دوشنبه مرامت زنگ زدین چی سوالی که دارین ای صاحبش پشت فقط میگه التماس خریداری انیق میتاد زنگ زنن. میگذاریم به هفتم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی هسته که Toyota Corolla 2 سال برای 2008 سال سویچ‌فرش بنزینی خالی ابیو موتور 1.6 لیتر коробка مکانیکا ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشین میگه سوزای кондиционер کار میکنه داکومنتاش میگه دارد. خب حالتش خوبه دوستان عزیز خیر است خودش نگفتم فقط ماشین میگه حالت خوبی تکنیکی داره. ماشین این حال قرار دارد در شهر دوشنبه و فروخته میشد با نرخ 68000 сомонӣ است و با معامله دارد. рақамошо 918 рақамҳои соҳибша кадомиш бода ки лозим аст марҳамат занг занед чӣ саволе доред ай худашон гирем. илтимос мега фақат харидори аниқане ки соҳибаш иминам хеле гуфтага ки одами коргарем фақат харидори аниқ мега занг занад ва лайкоро фаромӯш накунед. гузорем дӯстони азиз то охираш навор тамошо кунед. аз кадом маркаи мошин ки ба шумо лозима ки мехаред дар комментари нависем. мо дар видеои оянда мошини гуфтагии шуморо ҷудо карда бари шумо пешкаш мекунем.
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс автобадрон сечка соли бораи 6-1994 газ бензин газ ярачунам дорад. Объем мотораш 2 литр коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад 1 сола хадавои кадагӣ. Хоб газ бензин мегӯяд кор мекунад, газ ярачунам дорад, моторш мегӯяд 2 объемни вагон, яъне ки моторш мегӯяд объемни вагон дӯстон азиз. خب کلیدش میگه ریبکا خب коробка соз мотор соз задний мост амаш 100%. Общий мошин мегӯяд нахаду як дона сурат доштае. Нархи мошина мегӯяд 33000 мегӯем. Бухай дар назди капот бухай муомила хатон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. 33000 сомонӣ аст бо муомила дӯстон азиз мумкин ки дар назди капот кунанд. خب این رقم ها مگافون شون است شخصون اگر این ماشینچه که لازم باشه محقوط باشه زنگ زنید چی سوال کردین ای صاحبش گیرین лайка фаромӯш накунед, занед дӯстон азиз ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Mercedes-Benz C-класс сечка. соли бораи 6-1996 душвориш бензини холӣ, объем мотораш 2 литр, коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ягон камбудӣ надорад. мошина мегӯяд биё ай пеш омада бин маъқул чид савдо мекунед. бензини холия бадун азиз салон тоза кардам хеле свето дискамаш нахаду. нархи мошин мегӯяд 30000 сомонӣ аст дӯстон азиз. хайбу қачон муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 30000 аст мумкин хай арзони хушрӯ кунанд. бо хайхтон муомила мекунем. рақамошон мегафон аст дӯстон азиз. мошин дар Душанбе 30000 сомонӣ. маромад занг занед чӣ саволе ки дорем ай соҳибаш гирин. ва агар шумо дамохали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан боша метавонед сурат маълумотша дар мо рӯй кунед, мо рекламаш мекунем. лайка фаромӯш накунед дӯстон азиз. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.